Ба Худо ноз чаро бимирам айби шумо ла-ла-лай най на-лай-лай. Ин яке аз панҷ таронаи охирини ҳунарманди ҷавону саршиноси тоҷик Дамирбек Олимов аст, ки тарҳашро кашида ва аммо ҳанӯз ба шакли комил ба ҳаводоронаш пешниҳод накардааст. Дӯстону ҳамкоронаш мегӯянд, дар таронаҳои охираш бештар ёде аз марг ва ниёише ба Худованд мекард. Охирон шеъре ки қироат кардам: эй бор Худои арши курсӣ, шаш чиз ба мо ато фиристӣ, имону амону тандурустӣ, илму амалу фарохдастӣ, ё Аллоҳ, ё Аллоҳ. Гуфтани як ғазали нав эҷод карда истода буд, ки мутаассифона ҳамин охирон, яке аз охирон сабтҳош, охирон сурудаҳош ҳамин буд. Ё Аллоҳ, ту ягонаӣ бароям, ё Аллоҳ, ту азиз ҳастӣ бароям, ё Аллоҳ, ту ягонаӣ. Дамирбек Олимов узви гурӯҳи шашмақомхонони Нури Хуҷанд зери раҳбарии ҳунарманди Иттиҳоди Шӯравӣ Ҷӯрабек Муродов буд ва худро пайрави мактаби ҳунарии ин ҳунарманди саршинос медонист. Ӯ бо ҳамроҳии ширкати GM нақша дошт, ки пас аз як моҳ шаби эҷодияшро баъди 4 соли таваққуф баргузор кунад. Якта дуэт тайёр карда будем, бояд якта хонандаи Ӯзбекистон кати мехондам. Сурудаша тайёр кардем, матноша гирифтем. Бо ҷашни устод Ҷӯрабек Муродов ба якта суруд тайёр карда буд ва я тайёрӣ моя дистода будан, мо клипу ҳамин чизоша омодаи гирифтода будем. Консертша нақша гирифтем, ки ҳамон ҳафтум, ҳаштуми март нақша кунему ҳам консертша рӯзи модарон багузаронем. Тез ҳамон сафарҳои ҳунарии Москваю вайба, ки як бор рафта омад, бо Россия як чағ зада омадам ба наздикӣ, бо ҳамон нақшаҳо гирифтем, ки бо Москваам консерт монем. Нақшамо зиёд буд. Раҳмат. Дамирбек Олимови 33сола тақрибан соати 2-и шаби 5 феврал дар як фалокати роҳ ҷон бохт. Вай он шаб аз маъракае бармегашт. Ду мутриби гурӯҳаш низ бо ӯ буданд. Ба гуфтаи нозирони роҳ, ӯ, ки худ сари фармони хонда буд, дар наздикии боғи миллии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ӯҳдаи идораи мошин набаромадааст. Дар натиҷа мошин аз роҳ берун шуда, чаппа гардидааст, ки ҳанӯз чанд қисми эҳтиётии он ва осори садама дар наздикии роҳ дида мешаванд. Ба иттилои дарёфтӣ, навозандаҳо Суҳроб Бердиеви 26сола ва Муқимҷон Юсуфови 28сола дар бемористон буда, вазъияти аввалӣ нисбатан вазнин гуфта мешавад. Дар маросими видоъ ва хоксупории ӯ, ки пас аз зуҳри 5 феврал баргузор шуд, даҳҳо нафар аз ҳаводорон ва ҳамкорону дӯстонаш иштирок доштанд. Ҷасади Дамирбек Олимовро дар оромгоҳи Абубакри Сиддиқи ноҳияи Деваштич, Ғончии собиқ, дафн карданд. Наздиконаш гуфтанд, ӯ яккафарзанди хонадон ва инсони ҳалиму нек буд. Фақат суханҳои вай ки буд, ягон бадрафтор набуд. Ҳамеша ҳамаи ҳурмат мекард, ҳамаи худааш боло медонист. Хел бачаи хоксор буд, як лух бача буд. Хел ҳайфи Дамирҷонам. Аз лаҳзаи ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфтани хабари марги Дамирбек Олимов садҳо нафар дареғ хӯрданд. Ҳамкоронаш аз ӯ овозхони маънисаро ном бурданд ва набуданашро зарбаи сахте ба арсаи ҳунар дар кишвар медонанд. Аз моҳи сентябр, октябр хеле нигоҳ мекардам, вақте ҳамин табаш на он қадар болида буд, мисли пештара. Ҳамин чиза ман ҳис мекардам. Лекин рости гап, имрӯз шахсан барои ман Дамирбек як санъаткору ҳамкор не, ин акои ман, дӯсти наздики ман, ки дар ҳама лаҳзаҳои наздики ман ҳамроҳи ман буд ва ман бисёр эҳтиром мекунам, дӯст медорам. Ягон рӯзи хурсандию сахтии ман набуд, ки ҳамроҳи ман набошад. Асосан вақте ки мо шинос шудем, Дамирбек ҳамкурси ман ки буд, тамбер менавохт. Тамбер бисёр мехост, ки жанри классикии тоҷикӣ, шашмақоми тоҷикиро ба пеш барад ва чӣ қадар пеш будам, боварӣ доштам, ки санъаткори бузург мешавад. Ва баъд аз хатми коллеҷ ман ба шаҳри дигар сафар кардам, дар Дидем дар мурури замон, ки Дамирбек бо ҳамин анъанаҳои таронаҳои анъанаҳои миллии тоҷикӣ ном баровард ва ифтихори миллат ҳам гашт, ки хато намекунем. Дамирбек Олимов, ки соли 2011 аввал бо таронаи «Зулфони майдадорӣ» ба мухлисонаш муаррифӣ гардид ва дертар бо таронаи «Дунё» машҳур шуд, аз соли 2004 ба омӯзиши касбӣ дар коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз шурӯъ кардааст. Парвози ҳунарии ӯ ҳамчун навозанда ҳамроҳи Ҷурабек Муродов дар озмуни байналмилалии «Шарқ тароналарӣ» ибтидо гирифта, аз он баъд қариб ҳамасола овозхони сол интихоб мешуд ва даҳҳо ҷоизаҳои мӯътабари минтақаро соҳиб мегашт. Ахиран ҷоизаи «Тарона» тарҳи мусиқии «Азия Плюсро» соҳиб шуд. Сурудҳои мавригиаш бо Нигина Амонқулова ӯро то мамолики Амрикову Араб бурд. То ин дам ду албоми сурудҳояшро бо номи «Масти тарона» ва «Дунё» ба ҳаводорони мусиқиаш пешкаш карда ва албоми сеюмашро бояд ин баҳор муаррифӣ мекард, ки марг ӯро то ба он лаҳза нарасонид. Гуфтӣ, ки меравам ба Самарқанд назди ту, биллаҳ, маҳалли Найшакар омад, наёмадӣ, дигар намебиёд. Афсӯси бачаҷони мо, сад дареғи фарзанди мо. Бо сари баландам будӣ, ҳой бало. Дамирбек Олимов зодаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ва фарзанди Ботурбек Олимов, ҳунарманди шинохта дар минтақа аст. Аз худ се фарзанду чандин суруд гузошт. Охиринаш «Бачагиам» буд, ки бар матни шоир Толиби Озарахш омода шудааст. Якта ман илтимосам аст, ки мумкин гапи ман хато бошад, бачае ки ман бори ахирон о кафкӯби гусел буд. Раҳмати калон ҳавотон, раҳмати калон, раҳмати калон. Ҳар сол дар Тоҷикистон садҳо сониҳа ё садамаи нақлиётӣ рӯй медиҳад. Мақомот мегӯянд, дар ин ҳодисаҳо даҳҳо нафар ҷони худро аз даст дода, иддаи маҷрӯҳу маъюб мешаванд. Дар як садамаи пурсарусадо дар моҳи августи соли 2020 овозхони маъруф Баҳром Ғафурӣ ҳам ба ҳалокат расида буд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Деваштич. Гар хиратманде пурармон рафт аз рӯи замин, боз дар рӯи замин рӯяд хиратманди дигар.